расман муҳориба дар вазни миёна байни варзигари тоҷик Шараф Давлатмуродов бо рекорди 18.4 ва варзигари амрикоӣ Энтони Адамс бо рекорди 9.3 рӯзи 22 апрел дар турнири Bellator 294. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони муваққати UFC Ҷастин Гейҷи оиди малакаҳои рақиби дар пеш истодаи худ Рафаэл Физиев фикрашро баён кард. Физиев ҷанговари дурахшон аст, аммо бошам аз ҳама дурахшонтарин ҷанговаре ҳастем ки ба актакони UFC баромадааст. ма доимо муҳорибаҳои сол ташкил мекунам ва ин муҳориба низ муҳорибаи сол хоҳад шуд. ӯ ҷанговари ҷавон ва гурусна аст. ма 5 сол пеш дар мавқеи ӯ будам ва ма бесаброна ин муҳорибаро интизорам то ин ки ба ӯ дарси хоксориро омӯзам. ма барои ҳамаи кор омодаам ва ман мехоҳам ки ӯро ба чуқурии уқёнус бурда дар он ҷо ӯро ғарқ кунам, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Рафаэл Физиев аллакай шаби 18 март дар турнири UFC 286 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва Довталаб Камару Усман хоҳад шуд. ногуфта намонад ки ин сеюм муҳорибаи онҳо мешавад ва ана худи Усман оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. ҳамон зарбаи пои ӯ ягона яроқи Леон буд ки натиҷа оварда тавонист. ман медонистам ки ӯ ин корро карда метавонад, аммо маҳз оиди ин зарба ман тайёрӣ надида будам. аммо ин танҳо зарбаи хеле зебо буд. эҳтироми ма ба ӯ. мо баъзе чизҳоро тағйир додем ва фикр мекунем ки ин дафъа ҳамаи кор душвортар хоҳад шуд. эдвардс фаромӯш кардааст ки то ҳамон зарба 4 раунди ин муҳориба чӣ гуна ба анҷом расида буд. ӯ фаромӯш кардааст ки ман бо ӯ чӣ кор кардам, аммо рӯзи муҳориба ман ин чизро ба ӯ хотиррасон мекунам. рӯҳан ягон кор тағйир шудагӣ нест. ӯ ҳамон шахсе мемонад ки дар давоми 4 раунд ягон кор карда натавонист. вақте ки ман ба муҳориба мебарам, ман кӯшиш мекунам ки рақибони худро рӯҳан шикаст диҳам, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Камару Усман бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ана дар дуюм муҳориба бошад дар коғаз ӯ ғолиб буд, аммо дар охири 5 раунд Леон Эдвардс бо як зарбаи по Усманро ба нокаути вазнин равон кард ва ҳамин гуна чемпиони вазни нимёнаи UFC шуд. акнун шаби 18 март онҳо бори сеюм вохӯрда дар ин қуввоозмоӣ нуқта мегузоранд. ба фикри шахсии шумо дӯстон, Камару Усман камарбанди худро баргардонда метавонад ё ин ки давраи ӯ аллакай гузаштааст? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай мегузаронад ва рақиби ӯ кӣ шуда метавонад. мо бо роҳбарони UFC Шон Шелби ва Хентер Кембел вохӯрдем. ҳамаи онҳо гуфтанд ки ман бояд каме истироҳат кунам ва онҳо мехоҳанд ки муҳорибаи навбатии ма дар Абудаби гузарад. ба назари ман онҳо муҳорибаи навбатии маро моҳҳои июлю август ташкил мекунанд. дар пеш моро муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш интизор аст ва ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Дарюш ғолиб шуда рақиби навбатии ман мешавад. Оливераро ман фавран шикаст дода будам. акнун ба ман хуни нав дар кор аст. боз муҳорибаи Макгрегор ва Чендлер бояд баргузор гардад ва ман фикр мекунам ки агар Конор ғолиб шавад, пас UFC кӯшиш мекунанд ки барои ӯ муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук ташкил кунанд. оё ман бо ӯ муҳориба мегзаронам ё не? чаро ки не? ту бояд беақл бошӣ. агар барои чунин муҳорибаҳои пулӣ розӣ нашавӣ, бояд танҳо ба муҳориба баромад. ӯро шикаст дода пули зиёд кор карда ҳамаро барои зиёфат даъват мекунӣ, гуфтааст Махачев. чӣ гуна ки фаҳмидем Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро дар Абудаби мегузаронад ва бо эҳтимоли калон рақиби навбатии ӯ ғолиби муҳорибаи Бенил Дарюш ва Чарлз Оливера шуда метавонад. ҳамчунин ғолиби муҳорибаи Гейҷи ва Физиев низ имконият доранд ки рақиби навбатии Махачев шавад.
агар ки онҳо ғалабаи хеле дурахшон ба даст биёранд ва Дана Вайтро ҳайрон кунанд. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳамчунин ногуфта намонад ки боз ду варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов ва Нурулло Алиев низ дар Абудаби баромад кардан мехоҳанд ва агар ки ташкилоти UFC ба онҳо низ дар ин кард муҳориба диҳанд, пас фикр мекунем ки ин яке аз турнирҳои беҳтарин барои мову шумо хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.